Ягон майда задагӣ чиз нест, 100% барои хадавоиш мақсад ҷавоб мегӯяд. Боз як бачаи қафошам як. Бародарои азиз, касоне ки хоҳиши гузаштани границара доранд, метавонанд аз ин компанияи бародармон истифода баранд. Ин бародар шуморо ба граница бурда ва мебиёрад ва регистрация мекунад. Шуморо на танҳо ба граница, балки аз шаҳри Москва ба тамоми шаҳрҳои Россия мебарад. Мошинҳошон мошинҳои замонавӣ бо вайфай таъминанд ва касоне ки ай номи канали Қурбонов гап мезанад, ба онҳо 500 рубл скидка карда мешавад. Номерҳо дар рӯи экран ва дар описание мебошад, албатта ки занг занед. Салом алейкум, бародаро, салом алейкум, подписчикои канали Қурбонов, бародарои азиз, касоне ки 015 гуфтагӣ буданд. Хоб, ин як 015 гуфтагием, солаш 2004 май. И газ бензин бошад, ҳа? Бензини тоқа, ҳа? Хоб. Номерош транзит, ҳа? Ё ки як сола дора, ҳа? Хоб, ина бачаҳо як ай пешам як барошам як бинен. Хоб. Ина қафошам бинен, ки мошин состояниш соза. Боз як салоншам медидам. Хоб, ина салоншам бинен, бачаҳо. Боз як гапи дар шӯй кунем, боз ман. Хоб, ина салоншам бинен, бачаҳо. Акам як мотор шам, як мотор шам бинем. Бачаҳо, як бинем, духтон, як мотор шам мегирем. Хоб, ина мотораш, моторо ё якним ана? Якним бензин. Инжектор. Инжектор. Хоб. Баъд ин ҷои пулгирӣ чанд сум, ака? Ҷои пулгириш 12. 12, ҳа? Чанд шуд? Хоб. 12. Хай, бародаро, 12 ҳазорш мега, хай, состояниш нормал ёз, ман номеро акама мемонам. Хоб, номеро табу, ака? 902 02 20 54. Хоб, бародар, намин номеро болои видеода меша, бо худтон қай занг мезанед, ҳатишам суҳбат мекунем. Хай, ба табо арзон мекунам, саломат бош. Бародарое ки Мерседес 190 дизел гуфтагӣ буданд, хоб, ина бачаҳоз, ма як мошина состояниша ба навор мегирам. Хай, бо худтон бинен, агар маъқул ши, номеро ака мешава. Хоб, ина як айпешан, номераш неки нест, ба филм транзита. Оз як салоншан мегирам, бо ина худтон бинен. Хоб, ина салонаш, пробеги 231 ҳазор ай. Хоб, оз як хафошам бинем, бачаҳо. Ака, моторша як гӯй мекунем, як моторшам бинем. Ҳаёзи бародаро, як моторшам мегирем, не ки задагӣ пусидагӣ надора. Солша 91 гуфти, ака? Ина моторшон дизелай. Чанд қабат мехӯранд, ака? 106 литр. 106 литр мехӯранд. Мошин асло намехӯрад. Мотор нав, насосшам нав. Бо ҳам кадом ҷои асосӣ дорам бо? Насос фарзам ки плунжер пара мегири, за тамом. Засе бошад, чор плунжер, чор фарзам ки мегирад, гашта мезанад бо мотор. Калсават кунам мехини. Инам як бор кунега 12 то 15 сол ҳай мекунад. Задагӣ пусидагӣ надора. Краска заводской ака? О, ҳуҷҷатҳош чӣ хеле бад? Як сола. Як сола дора, ҳа? То моҳи декабр. Хоб, баъд ҷои пулгирӣ чанд сум, ака? Агар ҷазман бошад, як ҳафта пеш 16 ним та надода будам. 16 гуфтам, ҷазман бошад, 15 та. 15 Кам карда наметавонам, чунки мошина омӯхтае. Ман барои банк шуда фурӯхтасам, меги вообще. Хоб, номерои телефон табу, ака, монем: 927 97 47 00, 927 97 47 00. Хоб, бародаро, касоне ки хоҳиш кардагӣ буданд, тон занг мезанед, қатъи акам ҳамсӯҳбат мешен. Хай, бо албатта арзон мекунад. Ҳамин мошини шаҳр, ака? Хуҷанд ая? Хоб, майли ака, саломат бош. Бародарои азиз, автомашинаи 99 срочно фурӯхта мешавад, ки дар ноҳияи Калхозобод ҷойгир мебошад. Солиш 2000, яксола, ҳуҷҷат, чор баллон нав, нархаш 9000 сомонай, бо савдо мешавад. Касоне ки хоҳиши харидорӣ карданро доранд, номерҳои акам мебошад дар болои видео, худтон занг занед, бо ба шумо пурратар маълумот медиҳанд. Саломат бошед. Хоб, ина бародаро, касоне ки Опело Астра Ҷи Караван шапурсидагӣ буданд, хоб, боз ман як состояни мошина хишту ба навор мегирам, бо хай акам бо ба шумо пурратар маълумот медиҳад. Хоб, ина як салон шабинем, бачаҳо. Салонаш ягон ҷои хеле задагӣ пусидагӣ надорад кам. Хоб, ина салони қафош. Хоб, ина қафош. О, як қафош. Боз баъд ҳамон запись нишон дода метавонӣ? Ҳамон запись нишон дода. Не, ира компютер да мезанем, нишон медиҳам. Хоб, ина қафо ҳам бинем, бачаҳо. Ҳуҷҷатҳош чӣ хеле, ака, бад? Дора? Номерош ҳам нава? Хоб, ина тараф ҳам бинем, бачаҳо. Ина моторшам бинем. Мотор ҳамин як шаша, ака? 1.6 16, газ, бензин. Газ, бензин, бачаҳо, солиш 99 май, ҳуҷҷатҳошам ҳаста. Оз ман номеро акама мемонам, ба худтон бо қатиш ҳамсӯҳбат мешавем. Баъд ҷои пулгириш чанд сум, ака? Ҷои пулгириш дисти ҳам кенто дорад. Не, хя нархш бугу, ки монем да уҷа. 36 000 гуфтем. Ҳар ҷои пулгириш ҳам ҷои мешиданиш 33 000. Ҳай, 33 000. Хоб, номеро телефон табу, ака. Номеро телефоном 918. 918. 41. 41. 48. 55. Хоб, бародарон, ҳамин номерои акама худтон занг мезанед, қатъи ҳамсӯҳбат мешед. Хай, албатта, бо арзон мекунад. Саломат бошед. Хоб, ина бародаро, якта Опелои Вектра С, ки соли 2002 май, состояние мошин нормальный. Хоб, ина дар пешме номерошам навай. Хоб, боз ман бояд состояние мошина хушо ба навор мегирам, бачаҳо, бо худтон пурратар маълумот мегирем. Хоб, боз як салоншам мегирам. Салонаш пробегиш 226 ҳазор ая салонаш. Хоб, на салони қафошам бинем, бачаҳо. Хоб, ина қафошам бинем. Мошин состояниш ништяк. Бо бародаро, соли 2002 май, газ, бензин задагиай. Хоб, акара нарша чандта гуфтӣ? 35 та. Хоб, бародар, 35 ҳазорш мега. Хай, бо худтон занг мезанед, хати ҳамсӯҳбат мешем. Документош чӣ хелай? Як моҳ. Хоб, документош ҳам омода. Оз ман номеро акама мемонам, бо худтон 908 78 78 23. Хоб, бошад, ҳамин номероша худтон бо хай занг мезанед, қатиш ҳамсӯҳбат мешем. Моториш 1.8. 1.8. Хоб, ина бародаро, як та Опели седани дига, солиш 96 май, краскашам краскаи заводской. Хоб, ина як бародаро ҳамине, ки номер надора, бачо. Мотораш 1.6 простоян, бензинане ки. Хоб, ози ман як бояд қафошам як мегирам. Хоб, ина бояд худтон бинависед. Хоб, як салоншам мегирам, бо салоншам як бинем. Хоб, як салонаш пробегиш 193 000 ё люк дорона. Хоб, чанд сумаш гуфтӣ баъд, акай? 28. 28. Хоб, ҳуҷҷатҳош хеле ба? Як сола. Як сола ҳуҷҷат дора. Хоб, номеро телефон табу, ака. 900. 900. Не, 902. 902. 21. 21. 902 20 26 21. 20 26 21, ҳа? 902. 902 20 26 21. Хоб, бародар, ҳамин номеро акамай хитон боз занг мезанед, қатиш ҳамсӯҳбат мешавед. Хай, состояние мошин нормально, ягон ҷои хӯрошидагиам, бигем, краскаш пайдагиам надора. Хай, бо албатта бо арзон мекуна. Саломат бошед. Хоб, ина, бародаро, як тайгар Некси, ки солиш 2001 май, номерош нав, камтар хай лабаош кафидагиай. Хоб, ина бояд пешам кунем. Боз ман саломшам мегирам. Пробегш 193 ҳазор. شدی مثل بچگی. Хоб, ина агар хафошам бинем. Ҳуҷҷатҳош чанд хайна, ака? Ҳуҷҷатҳо? Ҳуҷҷатҳо 6 моҳ дорам. 6 моҳ ҳуҷҷат дорам. Хоб, баъд чанд сумаи? Чанд сум? 13. 13 та. Номеро телефоно нестай уҷа? Ҳаста. Ҳам пешта аст. Ҳози, бародар, ман номеро акама мемонам, бо худтон қатиш занг мезанем: 908 55 85 00. 13 ҳазорш мега. Хай, бо албатта бо арзон мекуна. Саломат бошед.